қудрат Афарди раиси намояндагии ширкати телевизионии Мир рӯзи 17 август дар синни 44 солагӣ даргузашт. Ба гуфтаи пайвандонаш, Қудрат Афарди дар чанд вақти охир аз дарди қалб шикоят мекард. Фарзияи аввалини табибони ёрии таъҷилӣ ҳам марг бар асари сактаи қалб будааст. Қудрат Афарди давоми 10 соли охир роҳбарии намояндагии ширкати телевизионии Мир дар Душанберо бар оҳда дошт. ҳамкорон гуфтанд хабари марги Афарди барои кормандони ширкат ногаҳонӣ буд. роҳбаре ки кори худро пурра медонист, роҳбаре ки ҳамеша аз ҳолу аҳволи ҳар як кормандаш хабардор буд, ҳамеша дастгирӣ мекард. роҳбаре буд ки умуман бо таҳти роҳбари ӯ коллектив гӯем ки гурӯҳи кормандони намояндагии мо ба ягон душворӣ, ба ягон чиз проблема дучор намешудем. ҳама шароитҳоро барои кор кардан муҳайё мекард. умуман хеле душвор аст. Ба беҳтарин инсон, беҳтарин дӯст. Қудрат Афарди писари бузурги нависандаи равоншинос Сайф Раҳимӣ Афарди буд. қабл аз Мир дар идораҳои дигари давлатӣ аз ҷумла дар соҳаи тоҷикино кор кардааст. Қудрат Афарди соҳиби 2 фарзанд буд. Шодмон Ятим, Мирзонабии Холиқзод, Озодӣ, Душанбе.